салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. харчи бозии сеюм даври лигаи чемпионҳо низ ба анҷом расид. дар гурӯҳи ҷи ки дар он ҷо Барселона, Ювентус, Ференцвареш ва ДИНАМО КИЕВ ҳастанд, ҳамчунин бозиҳои худро гузаронинданд. Юве бо боварӣ дар меҳмонии Ференцварешро бо ҳисоби 4-1 шикаст дод. Барселона бошад бо мушкилии зиёд дар камно барзии ДИНАМО КИЕВ ғолибият ба даст овард, ки бозӣ бо ҳисоби 2-1 ба фоидаи дастаи каталонӣ ба анҷом расид. Имрӯз гап мезанем дар бораи бозии Барселона ва ДИНАМО КИЕВ. Дар ин ҷо ҳашт чизе ки бояд муҳокима кунем. Лекин пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки дӯстони мо аз 1xbet ҳамавақт коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. Агар шумо дар сайти 1xbet аккаунт надошта бошед, то бахтатон баландӣ кард. Зеро агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод барсатиҷӣ нависед, то дарав дар ҳисоbatон ҳамчун бонус $100 мегузарад. Ссылкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. акнун мегузарем ба бозии Барса ва Динамо. Дар маҷмӯъ дастаи каталонӣ хело бозии сус нишон дод ва дар ҳақиқат бо муъҷизаи бузург се холи худро нигоҳ доштанд. Ҳама ин бо миннатдории бозии Терштеген буд ки Барселонаро якчанд маротиба наҷот дод. Аммо ҳолати шавқовар дар аввали бозӣ рух дод. Дар он вақт Барселона бо ҳисоби 1-0 пешсаф буд бо миннатдории голи Месси аз Зарбаи 11-метра. Дар вақти як ҳамлаи Барселона туп ба сӯи ГРИЗМАНН омад ки якчанд метр дар пеши дарвозаи холӣ бо туп буд. Дар маҷмӯъ бозингари фаронсавӣ хато зарба зад ва ин чиз Мессиро ба ғазаб овард. ва ӯ баъди бозӣ дар ин бора ҳарф зад. бораи ҳамин биёед интервюи Роналд Куман ва Лео Мессиро баъди ин бозӣ гӯш мекунем ки ҳарду онҳо дар бораи бозии даҳшатноки Барса ҳарф заданд, нигоҳ накарда ба натиҷаи бозӣ. мо имконияти зиёд доштем ки дар аввали бозӣ ҳисоби бозиро 2-0 кунем. мо бозӣ ва фазои майдонро идора мекардем, аммо бо гузашти вақт дар мобайни майдон мушкилӣ пайдо шуд. мо дар маҷмӯъ ғолиб шудем, аммо ман бояд иқрор шавам ки рақиб хело моментҳои зиёдро фароҳам кард ки мо бояд ин корро намемондем. Динамо дар ҳақиқат дастаи рақобатпазир аст ки дар майдон худро хуб ҳис мекунад ва дар ҳақиқатан боварӣ доштанд ки ҳисоби бозиро баробар мекунанд. мо хело моментҳои зиёдро фароҳам овардем, аммо Марк-Андре Терштеген боз як маротибаи дигар исбот кард ки ӯ дарвозабони бузург аст. ҳамаи бозиҳоро ба дараҷаи олӣ гузарондан мушкил аст. Аслан мо имрӯз худро хуб нишон додем. баъзан вақт шумо бештар сазовори ин мешавед. аз ҳама осаш он ки мо ғолиб баромадем. мо медонем ки бояд бозии худро беҳтар кунем. имрӯз мо бетӯб бисёр ҳаракат кардем ва ба рақиб фазои озодро имконият додем. ГРИЗМАНН ба ҳама маълум аст ки имрӯзҳо ӯ худро дар даста бо роҳат ҳис намекунад. барои он ки ӯ ҷониби беҳтарини худро дар майдон нишон диҳад, бояд мавқеи хос пайдо намояд ки дар он мавқеи худро мебинад ва бо роҳат худро ҳис мекунад. мешавад рӯзе ки ба футболбозон бахт баландӣ намекунад. ман умедворам ки ГРИЗМАНН ба наздикӣ бозиҳои беҳтарини худро пайдо мекунад. дӯстон, махсусан барои подписчикони худ мо дар телеграм канал сохтем ки дар он ҷо хабарҳои мебароянд ки дар ютуб нест. ҳатман ба ссылкаи описание буда дароед ва аз хабарҳои дастаи дӯстдоштаатон бохабар шавед. ин хуб аст ки бозӣ бо он тамом шуд ки Барселона дар охир се холро ба даст овард. оё ин ғолибият арзанда буд? ман меҳисобам ки ҳо, ҳадиаққал бо туфайли бозии беҳтарини Терштеген. дар акси ҳол дигар мавқеҳо мушкилии зиёд доранд ва бояд кор кунанд. мо хурсандем ки дар лигаи чемпионҳо ҳоло ягон хол аз даст надодем, аммо агар мо бо ҳамин хел сатҳ бозии худро давом диҳем ва хатогиҳои худро ислоҳ накунем, то шанси ғолиб шудан дар лигаи чемпионҳо дар ҳар як бозӣ кам шудан мегирад. оё ман аз бозии имрӯза қаноатмандем? не, аммо аз натиҷа розием. зарбаи хатои ГРИЗМАНН, бале дар майдон ман хело ғазабнок будам, лекин аз бозии ӯ не, аз худи вазъият. ман умедворам ки Антуан дар ҳар як бозии оянда формаи беҳтарини худро нишон хоҳад дод. ба ҳамин тамом дӯстон, акнун лигаи чемпионҳо 3 ҳафта давом мегирад. баъди ин бозиҳои гурӯҳӣ бармегардад. агар дар бораи гурӯҳи ҷи ҳарф занем, то аллакай маълум аст ки кадом дастаҳо ба плей-офф рохат мегиранд. гап дар он аст ки кадом даста аз гурӯҳ якум ҷоем барояд, Барселона ё ин ки Ювентус. ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед ва аз ёд набарорен дар канал обуна шуданро. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.